вохӯрии дастаҳои Хуҷанд ва Паншери Ҷалолиддини Балхӣ дар даври нуҳуми Лигаи Олии кишвар дар варзишгоҳи Спартаки шаҳри Хуҷанд баргузор шуд. Дар ин вохӯрӣ бозингарони дастаи Хуҷанд тими ҳарифро бо ҳисоби 3-0 мағлуб намуданд. Дар дақиқаи 20-уми дидор Камолафе Шон Пол ҳисобро кушод. дар қисми аввали вохӯрӣ тағйир додани ҳисоб ба бозингарони ҳарду даста дигар муяссар нагардид. 29 дақиқаи қисми дуюми вохӯрӣ низ бе тағйир додани ҳисоб сифарӣ шуд. дар дақиқаи 74 бозигари Хуҷанд Фирӯз Қарев туби дуюми дастаашро вориди дарвозаи Паншер кард. 5 дақиқа пеш аз анҷоми вақти асосии бозӣ соҳибони майдон боз ба задани як голи дигар ба дарвозаи Паншер мушарраф шуданд. туби сеюми Хуҷандро Артём Сердюк ба номаш муҳр зад. аввалан мехоҳам ҳамаи мухлисои дастаи Хуҷандро бо ин ғалаба табрик кунам. дар бораи бозӣ ман наметавонам гуфтам ки дастаи Паншер сус буд. дар қисми аввали бозӣ хело бозӣ душвор гузашт ва тавонистем як гол занем ва баъд аз гол якчанд дақиқа дастаи Паншер тавонист ки камтар ҳуҷумои худро пурқувваттар кунад ва ҳолатҳои голзаниам дошт. дар қисми дуюм камтар тағйирот овардем ба бозӣ. ба ин нигоҳ накарда ба ҳамин хелам дастаи Паншер хело мушкилӣ расон ба бозии мо, лекин тавонистем аз он ҳолатҳое ки голзанӣ барвақттар метавонистем бозиро анҷом кунем, лекин ба кӯмаки бозингарон тавонистем ба бозингарое ки аз эҳтиётӣ биромаданд тавонистанд бозиро камтар дигаргонӣ кунанд ва мумкин хитобад ки бозӣ ғалаба ба осонӣ омад, лекин ғалабаи осон набуд. дастаи Хуҷанд он шансое ки ба контрҳуҷум биромадан истифода бурданд, мо бисёр шансҳо аз он бисёр шансҳои хуб доштем, не ки истифода бурда натонистем. ҳатто мухлисони ҳариф ҳам розӣ аст. дастаи мо хуб бозӣ кард, не ки ман мегӯям ки бозингарое ки сатҳи класси футболашон суста он шансҳоро истифода бурда натонистанд. дар ин давр вохӯрии вахш бо Ҳулбук бо ҳисоби 1-1 мусовӣ анҷом ёфт. Истарафшан Балхчиро бо ҳисоби 2-0 мағлуб кард. дастаи Эсхата дар майдони худ аз тими клуби марказии варзиш Артиш бо ҳисоби 0-2 шикаст хӯрд. Равшани Кӯлоб бошад Истиқлоли Душанберо бо ҳисоби 1-0 мағлуб кард. дар даври даҳуми чемпионати мазкур Ҳулбук бо ҳосилот клуби марказии варзиш Артиш бо Хуҷанд, Барқчи бо Эсхата, Вахш бо Равшан, Паншер бо Регар Тадаз ва Истиқлол бо Истарафшан вомехӯранд.